салом мухлисони барселонаи бузург, шаби гузашта дар даври нимниҳоии суперҷоми Испания Барселона дар Арабистони Саудӣ бар зидди РЕАЛ МАДРИД рақобат намуд. Хотиррасон мекунем ки бозии эл-классико яке аз машҳуртарин бозии сол дар тамоми ҷаҳон ба шумор меравад ки ин бозиро дар сартосари ҷаҳон бештар аз 700 миллион одам ба таври мустақим тамошо мекунанд. Танҳо чемпионати ҷаҳон ва финали Лигаи чемпионҳо аз ин бозӣ дида тамошобин зиёдтар дорад. Сабаби дар Арабистони Саудӣ гузарондани суперҷоми Испания дар он аст ки дастҳои якчанд баробар назар ба Испания пули зиёдтар кор мекунанд ва барои Барселона ки айни замон дар буҳрони иқтисодӣ қарор дорад ва ба 1 евро ниёз дорад хеле муфид мебошад. Дар соли гузашта Барселона барои ҷои дуюмро ишғол кардан дар суперҷоми Испания 1 миллион 400 000 евро кор карда буд ва барандаи ин ҷом Атлетик бошад 2 миллион евро. Дар Арабистони Саудӣ фақат барои ширкат дар ин бозӣ новобаста аз натиҷа БАРСЕЛОНА наздики 7 миллион евро кор кард ки барои трансферҳои зимистона хеле кӯмак хоҳад кард. Имрӯз мо дар бораи бозии эл-классико муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро ҳар рӯз тоб рақобатҳо интизоранд. Дар Кубоки Лигаи Англия Ливерпул бо Арсенал рақобат мебандад ки дирӯз шармандавор аз Кубоки Англия парид. Рӯзи шанбе бошад бозии нотакрор дар чемпионати Англия байни дастҳои Манчестер Сити ва Челси мегузарад. Оё лондониҳо метавонанд аз шогирдони Гвардиола хол гиранд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. Ссилкаи Бозии дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро Xavi чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Дани Алвес, Араухо, Пике, Жорди Алба, нимуҳофизатгарон Гави, Бускетс, Френки де Йонг, ҳамлагарон Ферран Торрес, Люк де Йонг, Усман Дембеле. Дар дақиқаи 12 Винисиус ба аксулуҷум гузашт, вале Араухо то охир бо он мубориза бурд ва зарбаи Винисиус рост ба дастони Тер Штеген рафт. То дақиқаи 25 ҷонибҳо ба ҳар дуи тараф ҳамлаҳо анҷом медоданд, вале бенатиҷа. Баъдан Карим Бензема дар маркази майдон тӯбро аз Серхио Бускетс буд ва ба Винисиус пас дод. Вини ба ҳуҷум гузашта бо зарбааш Тер Штеген ва Араухоро оҷиз гузашт ва исои бозиро кушод. Усман Дембеле баъдан ҳамлаҳои хатарнок эҷод мекард ва баъди партофти ӯ Люк де Йонг зарба зад, вале рост ба daстони Куртуа. Дар 2 дақиқа 2 зарбаи де Йонгро Куртуа рафт кард. Билохира Дембеле аз канори чап дар дақиқаи 41 ба Люк де Йонг партоф кард ва баъди иштибоҳи муҳофизатгарони Реал исои бозиро Люк 1-1 кард. Қисми аввал бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. дар мавриди иштибоҳи Бускетс дар маркази майдон гуфтаниям ки назар ба иштибоҳи капитани дастаи мо зиракии Бензема зиёдтар аст. Дуруст Бускетс иштибоҳ кард, вале агар ба ҷои Бензема дигар футболбоз мебуд, Серхио чунин хатогӣ намекард. Як ба хотир биёред ки дар тӯли карьерааш Бензема чанд маротиба тӯбро зиракона аз футболбозон ва ҳатто аз дарвозабонон дуздидааст. Агар иштибоҳам карда бошад, чаро ҳамдастаҳояш Бускетсро ҳушдор надоданд ки аз пушташ Бензема наздик шуда истодааст. Дембеле дар қисми аввал тамоми хатти дифои Реалро сагбача ворид давом ва ин ҳам маълум мекунад ки чаро Xavi мехоҳад дар дасташ Усмонро боқӣ гузорад. бори дигар такрор мекунам ки Дембеле ҳамчун футболбоз дар майдон нотакрор аст, аммо ҳамчун шахсият ӯро эҳтиром кардан душвор аст. Люк де Йонг дар 3 бозии охираш 3 гол зад. шояд фикру ақидаҳоямонро дар бораи Ибрагимовичи Зард иваз намоем. Дар дақиқаи 69 муъҷиза рух дод ки Барселона голи дуюмро сар надод. Дар дарои ҷаримагоҳ Бензема Араухоро ба осонӣ фиреб дода зарба зад, вале зарбааш ба стони дарвоза бархӯрд. 3 дақиқа баъд аз ин Ферлан Менди бо суръат аз Алвес гузашта ба ҷаримагоҳ партоф кард ва бозам Бензема зарба зад, вале Тер Штеген бо як маҳорати олӣ дастаро аз гол наҷот дод ва тӯбро Карвахал соҳиб гашта бозам партоф кард ва Тер Штеген тӯбро дур кард. Дар зарбаи иловагӣ Бензема аввалин шуда голи дуюми Реалро ба нишон расон. Дар дақиқаи 84 Ансу Фати баъди партофти олии Жорди Алба бо сар зарба зада исои бозиро 2-2 кард ва қисми дуюм мусовӣ хотима ёфт. Дар дақиқаи 98 қисми иловагӣ Реал ба аксулуҷум гузашт ва Родриго аз канори рост пас дод ва Валверде тӯбро соҳиб гашта голи сеюми Реалро ба дарвозаи Тер Штеген ворид намуд ва бозӣ бо ғалабаи Реал анҷомид.
чунин бозии арзандаро ман аз «Барселона» интизор набудам ва кӯлоҳи худро дар назди Хави мегирам. Футболбозон фармони ӯро иҷро карданд ва омори зарбаҳои кунҷӣ 9-1 ба фоидаи «Барселона» буд. Вале Араухо ба қадри кофӣ Винисиусро нигоҳ дошта натавонист. Маз Винисиус ва Бенземаро пеш аз бозӣ Хави қайд карда буд ки аз онҳо бояд эҳтиёт кунанд. «Барселона» бояд намегузошт ки Вини ва Бензема ба якдигар пас дода тавонанд, вале маз ин ду футболбоз ба «Реал» ғалаба оварданд. «Барселона» аз «Реал» дида зуртар бозӣ кард, вале толеи «Реал» баландӣ кард. Дар бозии Дембеле гап надорам. Истеъдоди нотакрор дорад ва сатҳи бозиаш аз тамоми футболбозони «Барселона» болотар аст ва умедворам ки камтар виҷдон пайдо мекунад ва ба «Барселона» хиёнат намекунад. Беҳтарин бозингарони «Барселона» мувофиқи омори мутахассисон Усман Дембеле ва Серхио Бускетс буданд. Футболбозони «Барселона» бар зидди «Реал» 20 зарба заданд ва 6 тааш мустақим аст ки ин беҳтарин омори «Барса» аз соли 2006 аст ки аз ин зиёд танҳо «Барселонаи» Франк Райкард бо Роналдино тавониста зиёдтар зарба занад. Бозии арзанда, вале натиҷаи арзанда не. Агар ҳамин гуна бозиро то охири мавсим давом диҳанд, боварӣ дорам дар ҳамин мавсим Хави ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардад. Шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? Ки беҳтар ва ки бадтар дар майдон буд? ҳатман андешаҳои худро дар комментария нависед. ҳамчунин бародарон дар телеграм ва инстаграми канали Барса ТЖ обуна шавед. он ҷо ҳар рӯз хабарҳои тару тоза дар бораи дастаи дӯстдоштаамон мебарояд. ссилкаи телеграм ва инстаграм дар описанияи ин видео. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачӯча дар паноҳи Аллоҳ.